салом дӯстон ва мухлисони ашади ММА, мутозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА ҷамъ овардем ки пешкашатон мекунем. дар видео ҳатман лайк гузошта барои дастгирии мо дилхоҳ комент гузоред ва мо оғоз мекунем. комплекти мардонаи закира сатву из пахтаи табиӣ омода шудааст. матои нарму сабук буда барои пӯшидани ҳаррӯза хеле қулай аст. куртааш капюшон ва шунурбандӣ дар пеш дорад. шин бошад бо резинка аст, яъне либос ҳам барои хона, ҳам барои сафар ва ҳам барои корҳои ҳаррӯза интихоби хуб мебошад. размерҳо аз 48 то 58 дастрас мебошад. дастсафка ба тамоми шаҳрҳои русия ва тоҷикистон аст. барои фармоиш дар васти рӯи экран буда калимаи закиро нависед. ҳамаи маълумотро мефиристем. Хафиз Ракибеко пас аз мағлубияташ дар Эсия 206 дар саҳифаи инстаграми худ паём нашр кард. ӯ ба онҳое ки интизори мағлубияти ӯ буданд гуфт: акнун ки ман бохтам, зиндагии шумо беҳтар шуд, фикр намекунам. Хафиз таъкид кард ки дар зиндагӣ борҳо афтодааст, аммо ҳар дафъа дубора бархостааст. ба гуфтаи ӯ, ин дафъа ҳам таслим намешавад ва бо ризогии худованд ба майдон бармегардад. ӯ ҳамчунин ба ҳамаи мухлисон ва бародароне ки баъди мағлубият суханҳои хуб навиштанд изҳори сипос кард ва гуфт ки онҳоро аз барои худо дӯст медорад. ёдовар мешавем ки Хафиз дар Эсия 206 аз Висхан Кадиро бо нокаут дар раунди аввал мағлуб шуда буд. шикаст як қисми варзиш аст. муҳим он аст ки баъди афтодан боз бархезӣ. баргашти Хафизро интизор хоҳем шуд. ислом Махачев баъди муҳорибааш гуфт ки омода аст бо Карлос Пратес рӯбарӯ шавад. Пратес ки ҳоло дар рейтинги UFC вазни нимёна дар ҷои дуюм қарор дорад, ҳангоми тамошои муҳорибаи Махачеви футболкаи рақиби навбати «Ту ман ҳастам»ро пӯшида буд. аз ислом пурсиданд ки оё Пратес метавонад рақиби навбатии ӯ бошад. Махачев ҷавоб дод ки агар Пратес пирӯз шавад ва ҳаққи мубориза барои камарбандро ба даст орад, ӯ омода аст бо ӯ ҷанг кунад. ислом гуфт ки барои ӯ муҳим нест ки рақиби навбатиаш кӣ мешавад. агар рақиб сазовор бошад, ӯ омода аст 5 раунди пурра мубориза барад ва то охир рост истад. ҳамин тавр эҳтимоли муҳорибаи Махачев ва Пратес боз ҳам ҷиддитар шудааст. баъди анҷоми UFC 330 аз роҳбари UFC Дана Вайт пурсиданд ки оё ташкилот ният дорад қаҳрамони мағлубнашудаи PFL Усман Нурмагомедовро ба UFC биёрад. Дана Вайт ҷавоби кӯтоҳ дод: агар чунин корро мекардем, мо расман эълон мекардем. яъне ҳоло UFC гузариши Усман Нурмагомедовро ба ин ташкилот расман тасдиқ накардааст. Усман то имрӯз дар ММА 22 пирӯзӣ дорад ва ҳеҷ гоҳ мағлуб нашудааст. аз ин пирӯзиҳо 16 таашро пеш аз анҷоми муҳориба ба даст овардааст. дар муҳорибаи охиронаш Усман Колганро дар раунди дуюм бо нокаут мағлуб карда барои дуюм бора пай дар пай камарбанди қаҳрамони PFL-ро ҳимоя кард. расман 24 октябр дар мусобиқаи UFC 333 ки дар Абу-Даби баргузор мешавад, Нурулло Алиев бо ҷанговари амрикоӣ Грант Довсон дар вазни сабук рӯбарӯ хоҳад шуд. Нурулло то имрӯз 12 муҳориба гузаронида дар ҳамаи онҳо пирӯзӣ ба даст овардааст. Довсон бошад дар рекордаш 24 пирӯзӣ, 3 мағлубият ва 1 то ничия дорад. баъди пирӯзӣ бар Майк Дэвис, Нурулло гуфта буд ки дигар намехоҳад танҳо ҳамчун ҷанговари ҷавону умедбахш шинохта шавад. ҳадафи ӯ ворид шудан ба топ 15 UFC мебошад. аз ҳамин ҷиҳат муҳориба бо Довсон метавонад барои расидан ба ин ҳадаф қадами хеле муҳим бошад. аммо Довсон рақибе нест ки танҳо барои беҳтар кардани рекорди Нурулло интихоб шуда бошад. ӯ солҳои зиёд дар сатҳи баланди UFC баромад мекунад ва бар зидди якчанд рақиби пурқувват пирӯзиҳо ба даст овардааст. дар муҳорибаи охираш низ ӯ Матеуш Ребецкиро бо самбишин дар раунди сеюм мағлуб кард. ҷолибтарин қисми ин рақобат дар он аст ки Довсон худаш ҳам дар мубориза ва дар партер хеле қавӣ мебошад. ӯ метавонад рақибро ба замин барад, мавқеъро назорат кунад ва барои гирифтани пушти рақиб кор кунад. барои Нурулло ин як санҷиши хеле муҳим дар роҳи расидан ба топ 15 хоҳад буд. ба Нурулло омодагии хуб ва пеш аз ҳама бе ҷароҳат гузаштани тамринҳоро орзу мекунем. ин буд дӯстон видеои имрӯзаи мо. фикри ҳар яки шуморо дар комментария интизорем. то видеоҳои дигар бо шумо хайр хош мекунем. хайр азизон.